ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. шаби гузашта Дана Уайт анонси якчанд муғорибаҳои асосии турнири UFC 304-ро расман эълон кард ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. муғорибаи асосии турнири UFC 304 муғорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Билол Муҳаммад мешавад. бояд гуфт ки ин реванши онҳо хоҳад шуд. якум муғорибаи онҳо бенатиҷа ба анҷом расида буд ва акнун реванши онҳо муғорибаи асосии турнири UFC 304 мешавад. дуюм муғорибаи асосии турнири UFC 304 бошад муғориба барои камарбанди муваққатии вазни вазнин байни якум рақами рейтинг Том Аспинал ва чорум рақами рейтинг Кёртис Блейдс мешавад ва ин муғориба низ реванши онҳо хоҳад шуд. дар якум муғориба Аспинал осеб гирифта буд ва доваро ғалабаро бо тариқи нокаути техникӣ ба Блейдс дода буданд ва акнун онҳо реванш барои камарбанди муваққатӣ мегузаронанд. ҳамчунин дар турнири UFC 304 муғорибаи шавқовар дар вазни сабук байни ветеран ва 15-ум рақами рейтинг Боби Грин ва ситораи нави UFC Педи Пимблед мешавад. боз дар ин турнир муғорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни 6-ум рақами рейтинг Муҳаммад Мукаев ва 7-ум рақами рейтинг Манел Капе хоҳад шуд. ҳамаи ин муғорибаҳо дӯстон рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 дар Манчестер баргузор мегардад. ветерани UFC ҷангори вазни ним сабук Ислам Барбоза боварӣ дорад ки чемпиони вазнашон Илия Топурия дер боз чемпион монда наметавонад. дар муғорибаи худ зидди Волкановский ӯ исбот карда тавонист ки яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст, аммо ман боварӣ надорам ки ӯ камарбандро дер боз нигоҳ дошта метавонад. ӯ дар ҳақиқат ҷангори хуб аст, лекин дар вазни мо ҷангварони сахт хеле зиёданд. ҳамаи ҷангварони топ 15 дар сатҳи хеле ва хеле баланд қарор доранд. вазни ним сабуки UFC аниқ яке аз вазнҳои конкурентӣ дар UFC ба ҳисоб меравад, гуфтааст Барбоза. хотиррасон мекунем ки Эдсон Барбозаро аллакай шаби 18 ба 19 май дар муғорибаи асосии турнири UFC Fight Night муғориба зидди ҷангори бебоғ Лерон Мёрфи интизор аст ва ссилкаи пахши мустақими муғорибаи онҳоро дӯстон рӯзи турнир дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. барои ҳамин даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. чемпиони вазни сабук UFC Ислам Махачев зид нест ки зидди чемпиони пешинаи вазни сабук Конор Макгрегор муғориба гузаронад. чаро ки не, чунин муғорибаро рад кардан беақлӣ аст. албатта ки ман бо ӯ меҷангам. муғорибаи навбатии ман зидди Арман моҳи октябр ё ин ки ноябр баргузор мегардад. ана бо Конор бошад ман тайёрам ки моҳи август ё ин ки сентябр муғориба гузаронам. ин шахс ба монанди пешина нест. ман оиди ӯ ягон чизи бад гуфтан намехоҳам, лекин ҳамаи чизро медонанд ки ӯ ба монанди пешина нест. бале, вақте ки ӯ бо Ҳабиб ҷангида буд ӯ дар формаи хуб қарор дошт. ӯ ҷангвари сатҳи баланд буд, аммо ҳозир баъди он қадар шаробнӯшӣ ӯ ба монанди пешина нест, гуфтааст Махачев. дӯстон, агар Конор Макгрегор Майкл Чендлерро шикаст дода тавонад ва худаш зидди Махачев ҷангидан хоҳад, пас ман фикр мекунам ки UFC ин корро ташкил мекунанд ва пеш аз Арман ба Конор муғориба зидди Махачев медиҳанд. худи шумо дӯстон муғорибаи Конор ва Исламро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонобуду сарбаланд бошед.